аввало ассалому алайкум шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, равшанфикрон, муҳоҷирон, муборизон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпоя, е озодихоҳ. мақсад аз кушодани канали мазкур ки номаш политика либерти сиёсати озод аст, баланд бардоштани фарҳанги сиёсӣ тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, то ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол ки интиқоли қудрат сурат гирифта истодааст ва инқилоб наздик аст, ба ҳиллаҳои сиёсӣ дода нашавад. пеш аз ҳама мавзӯъро шурӯъ намоем, ман аз тамоми кормандони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон барои модар Шоҳида Маҳмадҷонова озодиро мехоҳам, зеро ки ӯро озод намоед. дуюм ҳамдардии ман ба мардуми Бадахшон ки айни ҳол нисбаташон фишори равонии ҳарбиро барои провокатсия намудан ва мардумро ба ғазаб оварда, то мардум пеш аз ҳама ҷангро шурӯъ намоянд, бар зидди онҳо бурда истодаанд, ба таҳлука оварда истодаанд, ба онҳо сабру тоқатро хоҳонанд ва ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор гиранд ва дар гирди лидерҳои худ ҷамъ шуда ҳамавақт аз идеяи онҳо ва тарафдории онҳо бар зидди диктатор Эмомалӣ Раҳмон мубориза баранд ва аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, аз Хатлону Душанбеву Суғд хоҳиш менамоям ки шумо бетараф набошед. айни ҳол ки мардуми Бадахшон якҷо ҳастанд ва аз озодии худ, ҳуқуқу озодии худ, номуси худ дифоъ намуда истодаанд, дар гирдашон бошед ва бетараф набошед, кӯмак намоед. ҳама чӣ хеле метавонанд, зеро ки вақте онҳоро шикастанд, зеро ки ягона минтақае ки шуҷоъ аст, мешикананд, баъд навбати дигарон мерасанд. ин интиқоли қудрат рафта истодааст аз диктатура ба монархизм. бинобар ин имрӯза мавзӯи мо чуноне ки гуфта будем, барои чӣ диктаторҳо аз Юлий Цезар сар карда то инамин охирин диктаторе ки ба наздикӣ гирифтанд, Назарбоев, Нурсултон буд ва дигарҳо, барои чӣ мардумро, халқро ба худ душман мешуморанд ва дар мағзи худ ҷо мекунанд. инро гуфта мегузарем тибқи илми сиёсатшиносӣ ва практика. диктаторҳо дар идеяи худ, идеологияи худ, ҳамон Рими қадим, латински кати мегузарем, калимаи лотини қати, як чизро ҷо мекунанд. он калима чунин аст ва ман ба тоҷикӣ бо тарҷума мекунам. ин калима кредин томинес киода видентет аудинт. маънояш чунин аст ки диктатор ҳамавақт медонад ки вақте ки ӯ дар назди мардум мебарояд, ӯ дар идеологияш ҷо мекунад ки мардум он чизе ки мебинад, он чизе ки мешинавад, ба он боварӣ дорад. барои ҳамин ҳиллаи сиёсиро истифода мебарад. психологияи инсон қатъи ҳиллаи сиёсиро истифода мебарад. ба онҳо гапи хуб мезанад, якеро таъриф мекунад, якеро тӯҳфа медиҳад ва бо ин восита мардумро фиреб месозад. вай ҳамаш сохтакорӣ карда шудааст, пешакӣ. барои ҳамин мардум бовар мекунад ки ӯ хуб аст, аммо дар идеологияш чунин ҷо мекунад ки ман бояд ҳамавақт донам ки инҳо мардум ба ман душман аст. барои чӣ? барои он ки дуюм идеологияе ки ӯ истифода мебарад, ҳамун порядка мешавад, ҳамун
аз рӯи ҳамун шохаш меравад. Якум он чизе ки мардум мебинад бовар мекунад, он чизе ки гӯш мекунад бовар мекунад, барои ин ки анализи сиёсӣ карда наметавонад. Дуюм, вай дар идеологияш ҷо мекунад ки вақте ки ман ба мардум ҳарчанд хубие кунам, мардум ҳамон қадар аз ман бисёр чиз талаб мекунад. Барои ҳамин ягон вақт бояд ман хубӣ накунам. ҳар чизе ки медиҳам ман бояд кам бидиҳам ки мардум да то мардум каме розӣ бошанд, каме норозӣ бошанд ва ман муҳлати идоракуниашро дароз мекунад. Бо инро муҳлати идоракунии худро дароз мекунад. ин ҳиллаи сиёсӣ аст. яъне ки мардум да бисёр намедиҳад, кам медиҳад, он чизе ки мехоҳанд кам медиҳад ва мардум каме ором мешавад ва ӯ бо ин роҳ ман кам карда истодаам уфтад. Мардумро процесси идоракунии худро, ҳамун курсиашро, муҳлаташро дароз мекунад. барои чӣ? як чизро бояд мардуми мо донад ки чӣ гуна бояд аз ҳамин чиз ҳис инсоният, табиат инсонро ҳамихел офаридааст ки агар аҳамият диҳем, бисёр давлатҳоро аҳамият диҳем, ютуб хатиям, телевизор хатиям тамошо кунем, вақте ки президентҳо суҳбат мекунанд, роҳбарҳо суҳбат мекунанд, онҳо якдигарро ба чашм нигоҳ мекунанд. барои чӣ? оружие ки ман гуфтам, диктатор истифода мебарад, мардум чашмаш қатӣ мебинад, гӯш мекунад, ба он бовар мекунад. вақте ки ҳамаи ҳамин бар зидди ана ҳамун теорие ки диктатор истифода бурда истодааст, антитеория аст. Антитеория, анти удар. бар зидди ҳамун ягона чизе ки ҳаст, ин чи аст? вақте ки мардум онро гӯш мекунад, ба чашмаш аҳамият бидиҳем. вақте ки ду инсон, например, ринда мебурояд, бой бесправила ҳама тамошо мекунӣ, онҳо чашмда нигоҳ мекунанд, медонанд ки ҳамун одам чӣ хел действия мекунад. барои чӣ? инсон автоматически ҳамихел туғрӣ карда шудагӣ. худованд ҳамихел офаридаги ки чашма фиреб карда намешавад, чашм худаш мегӯяд ки ки аст. барои ҳамақа мардум вақте ки гӯш мекунен, ба чашм аҳамият бидеҳед. ба чашм мебинен, ҳамун чашми худи шумо ҳистон бедор мешавад, худаш мегӯяд ки ҳамун фиреб намуда истодааст ё рост гуфта истодааст. дар давлатҳои пешрафта, аврупо, амрико, хитой, русия, дар бисёр корхонаҳо бадороен, онҳо ҳангоми суҳбат дар чашми шумо нигоҳ мекунанд. барои чӣ? барои он ки онҳо муайян мекунанд. психологияи инсон чунин аст. инро нист ҳиллаи сиёсӣ аст, но барои мардум намефаҳмонанд, барои штоби мардум дарк накунад, мардум ҳушёр нашавад. барои ҳамақа мардуми ман мехоҳам ки тамоми тоҷик ҳушёр бошад. ҳушёр ана ҳамин аст. чашмда нигоҳ мекунӣ, ҳар касе ки ҳаст гап зада истодааст, чашми ӯ чашмашро фиреб карда наметавонад. ачки мегузорад бисёриш. барои чӣ? барои он ки фиреб кардан через очки отражение. Европа, Амрико, бисёр давлатҳо, Хитой истифода мебаранд, но вақте ки шумо хушрӯ аҳамият метиҳед, ҳатто очки низ ба онҳо кӯмак намекунад. бинобар ин ҳисси шумо худаш мегӯяд. инро дар давлатҳои пешрафта дар ҳақиқат шаҳрвандои оддиш ҳангоме ки бо корманди ҳукумат, корманди любой ҳамун мақомоташ вақте ки суҳбат мекунанд, ба чашми ӯ нигоҳ мекунанд. шаҳрванди оддӣ. барои чӣ? ва аз кӯдакошон дар мактабҳо инро ёд медиҳанд. барои чӣ? барои он ки фиребда дода нашуданд. фиребда дода намешавад. ҳушёр мешавад. барои ҳамин мардуми ман бояд ҳушёр бошад. ман дар бисёр давлатҳои дунё гаштам. бисёр сиёсатҳоро омӯхтам. бисёр чизҳоро дидам. ман он чизҳоро омӯхтам ки бо мурури замон ман ба шумо мефаҳмонам. барои ҳамин мардуми азизи ман, ба фиребҳо дода нашавед. он фиребҳое ки айни ҳол як теорияе ки Маҳатма Ганди истифода мебарад, навистааст.
он теория чунин аст ки ҳангоми мардуми оддӣ, мардуме ки аз ҷомеа баромадааст, дар майдони сиёсат по мегузорад. Махатма Ганди низ инқилобчӣ буд ва шоҳигарии Британияро дар Индия шикаст дод ва давлати ҳамашумул сохт. Бинобар ҳамин вақте ки Махатма Ганди тамоми шахсоне ки давлат сохтанд, давлат дар ҳамун чи Америкаро сохтанд, аз колонияи Британия бароварданд, чи Хитойро аз колонияи Британия бароварданд, чи Европаро, чи бисёр давлатҳоро сохтанд, онҳо ҳама вақт як идеологияро истифода мебурданд. Одамое ки басавод, идея ҳамовақти инқилоб шуд, он давлатҳо яке аз давлатҳои пешрафта шуд. ин чӣ гуна идеология аст? ин чунин идеология аст ки вақте ки одами аз қишри ҷомеа пайдо мешаваду, чуноне ки мо гуфтем теорияи Плутон ва дар Қуръони Карим ҳамаш ҳамин сабт шудааст ки природаи инсон ғуломдорро дӯст намедорад, табиат ғуломдорро дӯст намедорад, қонуни худованд ғуломдорро дӯст намедорад ва бар зидди он ғуломеро меофарад ки ғуломро мешиканад. Барои ҳамиқа вақте ки инсони оддӣ майдони сиёсат мешавад, ҳама вақт дигар инсонҳое ки аз сиёсат бархурдоранд ва ҳамун фаҳмиши сиёсӣ, ҳиллаи сиёсиро истифода мебаранд, ба он шахс дар майдони сиёсат сараввал аҳамият намедиҳанд. Якум Махатма Ганди нависагиаст инро. Аҳамият намедиҳанд. Дуюм, ба он писханд мезананд ва онро девона меҳисобанд. Сеюм, бар зидди ӯ ҳар гуна сохтакорӣ, рафиқашро, оилаашро, дӯсташро, модарашро, падарашро чуноне ки бар зидди мубориза истифода мебаранд. Ва сеюм, вақте ки ҳама мардум ҳақиқатро фаҳмида, огоҳии сиёсӣ пайдо карда, ай пушти ҳамун шуд, бо ӯ дӯст мешаванд ҳамон одамое ки мубориза буд. Барои ҳамиқа ин теория ва дар практика истифода бурда шудааст. Он чизее ки бар зидди мухолифо, бар зидди муборизо, бар зидди одамое ки равшанфикр, идеяи худро озодона баён менамоянд, Эмомали Раҳмон бо истифода аз оилаи он нафарон, бо истифода аз фарзандони он нафарон бар зидди ӯ сабтҳои видеоӣ мекунад. Бо истифода аз мардум онро ягон ҷинояткор меҳисобад. Бо истифода аз ҳар гуна маводҳои сохта ва бо зулми ситам бар мардум онро ҳамчун ҷинояткор баён мекунад ба мардум. Ба ин чизо бовар накунед, зеро ки ман худ дар мақомот фаъолият кардаам 11 сол ва сиёсати Эмомали Раҳмонро аз дохил омӯхтаам, аз дохил ва дар берун низ омӯхтаам ва ҳамаи ин чизҳо барои тарс додани мардум аст. яке аз сиёсатмадорҳо бузург Вилгелми Як чунин мегуфт: вақте ки ҳамин айни ҳоли намин модарро ҳабс зиндонӣ кард, ин ноуҳдабароии ҳукуматро нишон медиҳад. Бинобар ин мардум ҳамун Вилгелм Як ҳамун садсолаҳо пеш як теорияро истифода мебурд. Он теория чунин буд: вақте ки ба мардум зулм мекунӣ, зулм бисёр мешавад, мардум ҳамон қадар тоқат фарсо шуда ғурурашон бедор мешавад, ҳамун тарса қолибаш мешиканад. Тарс ҳудуд дорад. Дар илми сиёсатшиносӣ ва дар практика тарс ҳудуд дорад ва он ҳудудро бояд нагзарад ҳамун роҳбарои давлат. Барои ҳамун давлатҳои пешрафтада тарс ҳудуд дорад ва он ҳудудро намегзаранд сиёсатмадорҳо. Аммо дар Тоҷикистон ҳамун ҳудуд гузаштагӣ мардум пеш ина аҳамият битен, мардум мебуромад мегуфт, онҳоро тарс медоданд ва бисёр мардум тарс мегирифт ва сафи одамое ки равшанфикр буданд кам мешиданд ва онҳо дар ҳолати хомӯшӣ нигоҳ медоштанд. Айни ҳол ҳама бедор шудааст. Айни ҳол ҳама уже ҳам қолабои тарс шикаста шудааст. Бинобар ҳамин ягон вақт мард бояд ба тарс дода нашавем. Ин
природаи инсоният ҳаст ки худованд ҳамихе офаридааст ки чанд қад роҳбар, шоҳ, ғуломдор тарсро бисёр истифода мебарад. ғулом инсоне ки ба ӯ подчинятся мекунад, итоат мекунад, ҳамон қадар қолиби тарсро мешиканад. ва бинобар ин мардуми ман бояд сарҷам бошад, ҳама якҷо бошад, шуҷоъ бошад, зеро ки инқилоб хоҳ нохоҳ наздик аст. имомалӣ раҳмон боз як бори дигар мегӯям ки аз тамоми маълумотҳое ки ман дастрасӣ дорам аз бисёр давлатҳои абарқудрат, ӯ нисбати ягон кас яроқро дигар истифода бурданда ҳуқуқ надорад. зеро ҳангоми истифода бурдан ва қатли он намудани мардум бисёр давлатҳои абарқудрат ки назорат доранд дар Тоҷикистон, онҳо функсияи назоратиро доранд, ранге ки ина давлат, ҳукумат, прокуратура дорад, суд дорад ки бо ӯро президент таъин мекунад. ҳамин давлати Тоҷикистон ки майда ҳаст, бо болои ӯда дига давлатҳое ки ӯро роҳбарӣ мекунанд, назорат мекунанд ва ба ӯ инструктаж медиҳанд ки чиро истифода бурдан, чиро истифода набурданро. барои он имомалӣ раҳмонда иҷозати яроқро манъ кардаанд ва дар асри 21 иҷозати яроқ дар аксар ҷоҳое ки инқилоб шуд, аҳамият битиҳан 1 рӯз ё 2 рӯз давом мекунад ё 10 рӯз давом мекунад, тамом дига истифода намебаранд. барои чӣ? барои он ки истифода бурдан манъ аст, зеро ки бисёр давлатҳо тез дар он ҷо армияҳои худро ворид мекунанд, қатли ом шуда истодаста ва диктаторро худи онҳо сарнагун мекунанд. барои ҳамун ин ба манфиати имомалӣ раҳмон нест. барои ҳамин танҳо бо роҳи психологӣ, бо нишон додани яроқу аслиҳа мардумро тарс дода истодааст. ва инчунин гуфтаниам ки айни ҳол ҳамин чуноне ки чи Дзержинский, чи Троцкий, чи Ленин, чи Сталин, чи Махатма Ганди, чи тамоми инқилобчиёне ки инқилоб намуданд, революсия намуданд, онҳо чунин як теорияро истифода мебурданд. революсионер бояд ягон вақт муҳлатро ждад накунад. ина имрӯз ё пага, ина ҳамин рӯз ҷамъ шав дар гирди лидерои маҳал, ҷамъ шав муборизаро шурӯъ кун, бихез, сарҷам шавен, бихезен. ягон вақт ӯ бар зидди шумо ягон чиз истифода бурда наметавонад. дига ӯ соли 90, 91, 98 дига намешавад. барои он ки ҷаҳон пеш рафтааст, ҷаҳон иҷозат намедиҳад. ҷомеаи ҷаҳонӣ кӯмакҳои армияро мекунад ки худи имомалиро қатъи ҳамон одамое ки қатл мерасонад, қатъи ҳамон нест мекунанд ӯ даромада. барои ҳамақа мардум бояд нотарс бошен, бояд гап занен, бояд аз ҳуқуқи худ ҳимоя кунен. хоҳем ки давлати озод дошта бошем, давлате ки аз тамоми неъмату аз тамоми сарват огоҳ бошем, ҳамаи қишри ҷомеа хуб зиндагӣ кунанд, бояд бихезем. зеро ки ман чунин онҳо имомалӣ раҳмон ва ҳамун клане ки ба ӯ тааллуқ дорад дар гирду атрофаш аст, як идеяро истифода мебарад. теорияи дар сиёсатшиносӣ ӯ ҳаст. вақте ки бисёр инсонҳои равшанфикри навхи ранги ман баромад мекунанд, гап мезананд, чи гурӯҳҳо, чи ҳизбҳо ки мақсади озодиро мехоҳанд, вақте ки онҳо баромад мекунанд, онҳо мегӯянд ки онҳо хоҷагони хориҷӣ доранд. не, ягон кас хоҷаи хориҷӣ надорад. касе ки ба ягон чӣ аъзо несту фикри ақидаи худро баён мекунад, ӯ ба ягон кас тааллуқ надорад ва ягон гурӯҳ, ягон хоҷа ӯро истифода бурда наметавонад. бинобар ҳамин худи онҳо ҳамаи фарзандошон дар хориҷанд, ҳамаи фарзандошон шаҳрвандии давлатҳои Амрико, Аврупо, Канада, Швейтсария, Британияро доранд ва тамоми маблағҳое ки 99% тиллои ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ана ҳамон давлатҳое ки ман номбар кардам ба ҳамон ҷо нигоҳ медоранд. барои чӣ? барои он ки худи онҳо хоҷа доранд. бояд мардум бояд дарк кунем. агар ҳамин давлатҳои
чи Дубай, чи Малайзия, давлатҳое ки инамин 10-20 солаи пеш, 20 солаи охир пеш рафтаанд, анализ карда буроен суратҳои ҳамонро дар Google бинен. Соли Берлин соли 1945 ё Дубай соли 1990, Малайзия соли 1990 бинен. Онҳо давлатҳои қашоқ буданд. Лекин ҳамин давлатҳое ки ман бисёр давлатҳои Амрико, Аврупо, Хитой, бисёр давлатҳоро ки гаштам, дидам, он давлатҳо ранги Тоҷикистон 5-6 заводи тилло ихтисор мекардаги давлат завод надорад. ҳатто Германия надорад, ҳатто Швейтсария надорад. барои чӣ? худтон иқтисодан аҳамият битен ки таҳлил кунен, худтон таҳлил кунен ки як баррел нефт чанд сум, 1 кило тилло чанд сум. бозори ҷаҳонида барои ҳамон қадар 99% тиллои ҷумҳурии Тоҷикистонро ба хориҷа нигоҳ медорад, хоҷагони худро туҳфа мекунад, барои он ки худи онҳо хоҷа доранд. ман ин чизоро фақати бо мурури замон ба шумо мефаҳмонам, барои он ки ман ҳамаи чизро чи аз дохил кор карда ҳамаи чизро фаҳмида баромадам ки ки дар пушти ҳамаи ҳамин бозиҳо меистад. ман ҳамаро медонам. барои ҳамақа мардуми ман бояд шуҷоъ бошем, бояд ғайюр бошем, бояд огоҳ бошем. вақте ки мардум мехезен, инқилоб рӯз муҳлатро интизор намешавад. мардум тайёр аст, бояд хезад. мардум тайёр аст, бояд бедор шавад, қиём кунад. бояд аз ҳуқуқи худ, аз оилаи худ, аз ҳаққи худ дифоъ кунед. вақте ки аз ҳаққу ҳуқуқи худ дифоъ мекунед, як шахси тасодуфӣ не, шахсе ки ба ягон шахс тааллуқ надорад, ба ягон хоҷа, шахсе ки одилро мемонед, бовар кунед дар муддати 1 сол Тоҷикистон аз тамоми давлатҳои пешрафта пешрафт мешавад. зеро ба ҳамон тиллоҳое ки ҳамино дузида дар дигар давлатҳо нигоҳ медоранд, одамое ки дар сари қудрат омадану тақсими қудрат намуда тиллоҳоро дуздиданд, нигоҳ медоранд. ҳамон тиллоҳоро агар дар Тоҷикистон барӣ медиҳанд, он тиллоҳоро чи Украинаро тиллоашро, тиллоҳое ки дуздида буданд доданд, чи Қазоқистонро дода истоданд, чи давлатҳои африқоиро дода истоданд. ҳамаи тиллоҳоро медиҳанд. вақте ки мардум талаб мекунад аз ҳамин давлатҳо, ҳамон тиллоҳое ки додагиянд, агар Тоҷикистонро абрат набутанд, 4 та душанбе месозӣ, 5 та сиғ месозӣ, 10 та хатлон месозӣ, айнал месозӣ. фаҳм шумо ҳис кунед ки чанд қа тилло аст уҷода. барои ҳамақа мардуми ман бояд бедор шавем, бояд аз ғуломӣ озод шавем. дар охир сухан ман ҳамон сухани Юстинианро ба шумо боз як бори дига мегӯям ки дар аксар баромадҳоям ман мегӯям. вақте ки Юстинианро ҳамон сенатор Юстиниан ба ғуломҳо озодӣ медиҳад. Рим буд, Рим армия дошт, ғулом ҳақ надошт, ғуломам мекиштанд. фаҳмиден, ғулом ҳақ надошт, ғулом як предмет бурин буд, предмет ина мефурӯхтанд, медоданд, мекиштанд, қатл мекарданд. ғулома амақа ҳақ дошт, вале мо ҳаққи мо бо бисёртар куд дар дунё айни ҳол, просто диктатор аст. ҳамин ҳолатда буд. вақте ки Юстиниан ба онҳо ҳаққи озодан сухан гуфтанд, озодан кор карданд, бисёр баъзе озодиҳоро дод, ҳамон сенаторҳо, маҷлиси олие ки аз ғуломҳо, ғулом боша ҳаққи туро онҳо низ мехӯранд, зиндагишон хуб аст ку. вақте ки онҳо аз Юстиниан пурсиданд ки барои чӣ ту ба ғуломон озодӣ додӣ, Юстиниан ба онҳо ҷавоб дод ки барои он ман озодӣ ба онҳо додам ки онҳо озодиро аз ман талаб намуданд. вақте ки ман намедодам, онҳо ба зидди ман қиём мекарданд, маро империямро мешикастанд. вақте ки онҳо ҳамун сенаторҳо, депутатҳояш мепурсад ки барои чӣ онҳо то ин дам ғулом буданд, мо да хизмат мекардам, калашонро бардошта наметонистам, мекиштем, чизе коре мекардем,
онҳо мегӯянд, Юстиниан мегӯяд, барои онҳо ки он вақт онҳо намефаҳмиданд, фаҳмиши сиёсӣ надоштанд, ақлу идрокшон ғулом буд, намефаҳмиданд, аз ҳаққи худ дифоъ намекарданд. Барои ҳамин вақти он расидааст ки бояд тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми равшанфикро, тамоми лидерҳои маҳал дар гирди одамоне ки басавод ҳастанд, идеяҳои хуб доранд, сарҷам шуда инқилобро шурӯъ намоянд. ба диққататон раҳмат. бедор шавед мардум, бедор, аз хоб хезед мардум.